салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи каналро пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Vectra A, солиш 94 сол, сӯзишворӣ гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механика, ҳолатиш хубе бародаро. мошин гази бензин кор мекунад, мотор коробка ходовоиш созай, люк дора, электронияй, 4 дар электропакет. мошин қарор дорад дар шаҳри Исфара, нарша 25 000 сомон мега. харидори аниқ боша бо мега савдо ҳам дора. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурра ва аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. газ 3110, солиш 2004 сол, сӯзишворӣ гази бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механика, ҳолатиш хубе бародаро. мошин тоза, мотор коробка ходовоишам соза, задагӣ пусдагӣ надора. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 12 000 сомон мега. марҳамат бародароне ки мега харидори аниқ ҳастед, биёед мошинаи пешбинӣ ҳай кунед, савдо мекунем назди мошинда. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ Chevrolet Niva, солиш 2003 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов внедорожник, объем 1.7, коробкаш механика, ҳолатиш хубай. мошин бародаро ҳамаш 100% кор мекунад, мотор коробка ходовоишам созай, баллонош ҳолати беҳтарин даҳанд. нахадвой ҷошта заводил мешавад. қарор дорад дар шаҳри Конибодом, нарша 30 000 сомон мега. илтимос мега беҳуда занг назанед, харидори аниқ бошед, занг занед, савдо ҳам мешавад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурра ва аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин бародаро Daewoo Tico, солиш 98 сол, сӯзишвориш гази бензин, кузов хэтчбек, объем 0.8, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. мошин ҳамаш созай бародаро, кам расходай, мотор коробка ходовоиш соз, гази бензин кор мекунад, ҳуҷҷатош то ноябра муҳлат дора, баллонош ҳолати миёна таҳанд. қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, нарша 10 000 сомон мега. харидори аниқ боша бо мега савдора мешавад. касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. Daewoo Leganze, солиш 97 сол, сӯзишворӣ гази бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик. мошин бародаро кузоваш камтар кор дора. дига мотор коробкаш созай, задагӣ пусдагӣ надора. ҳуҷҷатош бучтагӣ отчёт снимат кардагия бародаро. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 17 500 мега.
бо савдои созшон мегӯям мекунем касоне ки харидори анил бошанд биё айбпеш мошина бинанд. марҳамат бародарони харидор, барои маълумоти аниқро ба даст овардан рақамҳои рӯи экранро занг занед, маълумоти аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини дигари мо бародаро ваз 2115 соли 2008 сол, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолати хубай. мошин бензини холия, мотор коробка ходовишсоза, задагӣ пустагӣ надорад. на ходу ҷошта заводӣ мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 23 000 сомон мегӯяд. харидори анил бошад бо савдо дорад бародаро. касоне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экранро занг занед, маълумоти пурра ва аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо омохи мошин, хона, замин, квартир се бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наврҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгириятон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наврҳои оянда.